Қадами маро зери ман вусъат медиҳӣ ва пойҳоям намелағҷад. Душманонамро таъқиб менамоям ва ба онҳо рафта мерасам ва то онҳоро маҳв накунам бар намегардам. Онҳоро зада пахш мекунам ва онҳо хеста наметавонанд. Зери пойҳои ман меафтанд. Зеро ки камари маро барои ҳарбу зарб ба қувват бастаӣ ва мухолифонамро зери поям андохтаӣ. Душманонамро дар гурез андохтаӣ ва ман бадхоҳонамро маҳв мекунам. Онҳо истиғоса мебаранд, валекин наҷотдиҳандае нест. Худовандро мехонанд, аммо ӯ онҳоро иҷобат намекунад. Онҳоро чун ғуборе пеши бод соида пош медиҳам, чун лои кӯчаҳо онҳоро поймол мекунам. Маро аз ҷангу ҷидоли қавм раҳо кардаӣ, сари халқҳо гардондаӣ, қавме ки намешинохтамаш ба ман хизмат мекунад. Фақат овозаи маро шунида ба ман тобеъ мешаванд. Аҳли ғайр ба ман тамаллуқ мегӯянд. Аҳли ғайр пажмурдаҳол мешаванд ва аз истеҳкомоти худ бо тарсу ларз мебароянд. Худованд ҳай аст ва кӯҳпораи ман муборак аст ва Худои наҷоти ман сарафроз бод, Худое ки интиқоми маро мегирад ва қавмҳоро зердасти ман мегардонад. Маро аз душманонам раҳо кардаӣ, аз мухолифонам баланд бардоштаӣ, аз золим халосӣ додаӣ. Бинобар ин туро, эй Худованд, дар миёни халқҳо ҳамду сано хоҳам гуфт ва исми туро хоҳам сароид. Ӯ ба подшоҳи худ зафарҳои бузурге мебахшад ва ба масеҳи худ эҳсон мекунад, яъне ба Довуд ва ба зурриёти вай то абад.